да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе сӯзе бардаро боше ҳама одамое ки дастгирӣ мекунед комментарий як гапои беҳтарин бародаро мегӯм барчиш апо хоҳаро акоро додаро ҳаматон боше читал ки гуфта будем ин рӯз 6 апрел бояд ки душанбе Москва самолёт меомад ҳамуро ждат дорем соатҳои 2:30 да бояд ки самолёт чун фуроя ҳозир имрӯз якм рейс прямой рейси прямой бояд ки дамадед ва душанбе пара соатҳои 1 дар регистратсияшон сар мешавад соатҳои 4 мепара бегаҳидам ош ҳастай соатҳои 4 сар мешавад 7:30 да парвоз шай ва баъдан бародаро номрои таксии ош ҳастай ки мегирам мебаратон то границара 1300 рубл ай граница то душанбера 1200 рубл ҳозир омадем касе 88 пурсидем билети чартерне ки ҳаррӯза ҳастай дамадед ва душанбе 29600 рубл ва билетои прямое ки шумо мегӯен ай внукова ки мепара Юпитер ва ё билетоша полни то охир моҳ харидагиан то 27 да мондагиай кадомет ки успел мекунед бигиред кадомет ки успел намекунед хай бождат кунед иншалло ки рейсо зиёд шидестай ва баъдан чиқар ки дар видеом гуфта будам уже рейсоро ай Хуҷанд Кулоб ай Қурғантепа сар додагиан ҳамира мо ҳам аниқ каданем ки ай ки ҷо билетора бихарана ё ки чизлош ки кадом чизлода мепара иншалло аниқш мекунем маълумотон метем бародаро ва баъдан бародаро ки бисёр занг мезананд мепурсан меган ай билети душанбе Москвара ай авиакассаҳо бихаранд мо ҳам мепурсем авиакассаҳои инҷа меган ки ҳозир он билетҳо дар фурӯш нестан инҷа неста билетҳо ки мақсад шумо билети душанбеҳо Москвара бигирем ва кадоме ки меоя мегам мачитш дар ки ҷой рӯпарӯи кассаи 88 рӯпарӯи кассаи Сомон ай мачит чай кадоме ки меоя бор кона намедонед хари стойкоай любоиш намемонӣ бортона бепул кило мекаши баъд ба ҳазор дили перқати душанбе 20 кило багаж 7 кило ручной ош 23 кило багаж 5 кило ручной ютер боша ҳар хеле 15 кило мешава ё ки 10 кило бебагаж ҳам мешава ждат мекунем самолёт ки фуромад сёмка мекунем шумода нишон медиҳем. салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе сӯзе бардаро чихел ки пештар видео када будем гуфтем ки якм рейси душанбе ба Москва рӯзи 4 омада буд айсаҳое ки дар хона сёмка кардем амира гуфтем бародаро бовар накардед дуюм рейси душанбе Москва прямой омадак бародарое ки ҳозир ай самолёт фуромадану ва буромадан соати 2:30 самолёт чун шишт ҳама буромадан ва ин бародароро гуфтум ки як маълумот бутан ки рейсои прямой аям як бе ягон бе аст навани тестем омадем чихе ягон проблема нашида ка раҳда ягон проблема нашид хай рейси якуме ки вода будам айсаби кам будани ҷо камтар ба фурӯшу нарасид рейса ҳамаша сохари каварам ҳамаша гирифт аммо ягон проблема нашид бе ягон нигari гашид ягон проблема хай уже рӯз ба рӯз беҳбудӣ шидеста иншалло бериди часодай ана имрӯз фаҳмем ба тамоми шаҳрҳои Россия ширам сарвонома фикрем торое ки пешаи ай Хуҷанд Кулоб Қурғантепа фаҳмидем амира мо ҳам аниқ каданем ки рӯздош кадом рӯздош боша бо иншалло дар ин бораш маълумотон мекун бародаро ку биё акаҷон як салом алек намекунӣ баъд чӣ нем бар ҳамашон фуромадан хай бош дад доранд таксира пеш омадан ба гуфти бародаро ки як 20 шакан тарак гардондану ай сар ята проверка када саршон метиҳанд баъд ин билета чанди харидестиан ака билет рӯз ки баҳм шуда бисинар пеш хади билетан мегирям рӯз як рейси камтар вай ҳам будак як бора ки рейсиҳо сар додана ҳамаи мардум камтарак чишида камтарак сабр кунанд камтарак сабр кунанд иншалло ки бо рейсоам зиёд шидестай ҳамаша мегӯем то хайни хали гап хабари нав бародаро бо дар бораи ирӯза рафтагӣ камтар маълумот метем рейсе ки ирӯз прямой душанбе рафта буд ки бародаро билетша 13600 14:30 харида буд соатҳои 1 сар шид ай аэропорт дамадед ва соатҳои 4 парвоз кард 20 кило багаж 7 кило ручной буд на якм рейсе ки омад чихел ки гуфтем рав сёмка кардем баъд ҳозир кассаи 88 пурсидем Сомон ай рейси прямой фақат 27 да мондагай то ӯ чизлооша уже билетоя гирифтагай
дамадед ва душанбе фақат 27 дамондаги айвуну кора билетоша гирифтагиан то чун ки авиакасора президент меган ай дамадед ва уже билетора айвуну кора билетора уже гирифтагиан то 29 числора иншаллоҳ ки агар тонем бо 8 число да айвуну кора душанбе прямой парвоз мекунам мерем сиёмка мекунем шумода мегем ва бародарое ки мегӯянд метонем билетои душанбера ай москва бигирем то ҷое ки авиакасора президент мегӯянд ки ози билетои ва ё дар мо баромадагӣ нестай хубтараки раве ай авиакасрои тоҷикистон ай ҳамҷа харем ҳамин зелёни бозора не бародаро бо арзонтар харидая худе арзонтар сомони қатима кар кас дархе удаш мегата